ҳамонтавре ки шумо огаҳӣ доред, шаби 22 сентябр дар шаҳри Париж маросими навбатии ҷоизаспории тӯби тиллоӣ сурат гирифт ва дар ҷараёни он исми беҳтарин футболбоз тибқи фарзияи франсфутбол дар соли 2025 мелодӣ муайян шуд. мавзӯи мазкур яке аз мавзӯъҳои меҳварӣ дар нашри навбатии барномаи Еврогол аст ва барои таҳлилу баррасии он ҳамчунин баъзе аз ақубатҳои муҳимтарин дар топ 5 лигаҳо айни замон мо дар студияи марказии телевизиони варзиш қарор дорем ва ҳамроҳи ман дар нашри навбатии барнома қарор доранд ду тан аз коршиносони доимӣ Фирдавси Хурсанд ва ҳамчунин Имонбеки Шодибекзод. Хушомадед мегӯям шуморо ҳамкорони гиромӣ. Ва тавре мо дидем дар маросими ҷоизаспорӣ дар маҷмӯъ он 30 нафаре ки аз қабл эълон шуда буданд номунасабашон ба тартиб ҷойҳои онҳо муайян гардид ва ман мехостам суҳбатро маҳз аз он шурӯъ кунем ки дар зинаҳои берун аз даҳгона киҳо мавқеъ гирифтанд. Хуб ҳоло барои мо пешниҳод мекунанд он гурӯҳи футболбозоне ки аз зинаи 30 то 11 мавқеъ гирифтанд ва фикр мекунам баъзе мавқеъҳо ҳаст ки бисёриҳоро ба тааҷҷуб гузошт. Барои мисол албатта пеш аз ҳама сухан дар бораи Педри меравад ки ӯ гӯем муҳаррики асосии дастаи Барселона аст дар маркази майдон, вале дар овоздиҳӣ ӯ аз даҳгонаи аввал берун мемонад. хуб мехостам аз ҳамин ҷузъиётҳо аввал суҳбатро шурӯъ кунем, баъдан албатта мегузарем ба шахсони асосии ин маросим. ман фикр мекунам ки бубинед муҳаррики асосии Барселона дар ҳоле ки мавсими гузашта 26 бозӣ гузаронду 2-1 дошт, ба фикри ман бояд ки зинаи 11-ро ба қавли мардумӣ гирем ба тағагарӣ ба ӯ доданд. ӯ бояд берун аз 15 мешуд. аслан дар мавсими гузашта мо дидем ки таъсиргузории хатти ҳамла ва он манфиатбахшие ки дар Барселона буд, он сегонаи аввал асосан манфиатбахш буданд. чӣ голҳое ки Барселона сар медод, ин сегонаи аввал мерафт, камбек мекард дар бозӣ, он голҳои аз он бештар ба самар мерасонид ва бубинед дар ҳоле ки Йозеф Кимих муҳаррики Бавария аз 30 гона берун мемонаду барои Педри шомили даҳгона шудан андак хол намерасад. инҷо албатта шаку шубҳа нисбати ҳамон ноҷурию ноадолатии тақдими худи тӯби тиллоӣ аслан ин мавсим агар бигирем, лекин тақдим ҳамон зинои аввали дуюму баъдан 20 гонаву бубинед инҷо ҳастанд нафароне ки худи Хвича Кваратскхелиро агар гирем ӯ ҳам болотар аз Педри қарор гирифтааст. инҷо албатта метавон дар ин масъала ҳам даъво кард. яъне шумо зидди он ҳастед ки ҳатто Педри дар зинаи 11 қарор гирифт, дар ҳоле ки бисёриҳо мегӯянд баръакс ӯ бояд шомили 10 гона мешуд. ба зид шудани Имонбек ман ҳам ҳамроҳ ҳастам. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки дар дастаи Барселона фақат Педри муҳаррик асосӣ шуда наметавонад, махсусан дар ҳайате ки мавсими гузашта ҳунарнамоӣ мекарданд. вале дар ин ҷо бубинед ки нишондодҳо чӣ мегӯянд. аслан овоз додан, овози асоснок додан аз ҷониби онҳое ки овоз медиҳанд, инҷо чанд қишрҳои ҷомеъ ба ҳисоб мераванд. ман намедонам, шояд баъзеҳо ҳам хеле ҳавоӣ овоз медиҳанд. ба хотири чӣ Педри бояд, ба худи шумо савол парвез, барои чӣ Педри бояд дар даҳгонаи аввал ҷо дода мешуд? барои он ки асоси ҳуҷумҳои дастаи Барселонаро дар маркази майдон ӯ идора мекунад ва контроли ҳуҷумҳо худи набзи бозӣ аз сӯи ӯ сурат мегирад. ӯ ҳатто таъсираш агар мо гирем дар бозиҳо аз ду чеҳраи дигари хатти ҳуҷум Ямал ва Рафиня кам набуд. аммо натиҷаҳо чӣ мегӯянд? натиҷаҳо мегӯянд ки дар Ла Лига дастаи Барселона чемпион шуд, ғолиби суперҷом шуд, ҳамчунин барандаи ҷоми Испания шуд ва дар нимфинали Лигаи чемпионҳо бозӣ кард. аммо дар қатори Педри мо гавиро гуфта наметавонем ки масалан не, гави як умр дар 2 соли охир осеб дорад ва аз ҳайат берун мемонад. аслан худи Педри ҳам бубинед шумораи бештари бозиҳо нагузаронд. мо аслан агар бигирем чӣ хеле шумораи бештари бозиҳоро нагузаронд. 26 бозӣ баъд аз моҳи январ ин натиҷаи хуб аст. 26 бозӣ дар Ла Лига ва баъдан омори 2-1. бубинед агар ки мо ин хел гирем ки муҳаррики асосии Барселона будан, онҷо бубинед нафарони дигар ҳам ҳастанд. бубинед Ҳарри Кейн аз Бавария, агар ки гап сари ҳамон агар гап сари муҳаррик равад парвез, дар ҳамаи дастаҳое ки чемпион шуданд дар чемпионати дохилию дар дигар мусобиқаҳо ҳамашон муҳаррик доранд. гап дар сари таъсир расонидану ҷоизаҳоро ба даст овардан аст. Педри дар гирифтани ҷоизаҳо саҳми
калону охир арзишманд ту гап сари кадом ҷоиза пештар бубинед барои лигаи чемпионҳо медоданд туби тиллоиро айни ҳол охир мо нагузарӣ шудаем ки ба педри туби тиллои диҳанҳо мегӯем ки педри бояд дар қатори 10 гунаи аввал дохил мешуд. Аммо аз педри буданд нафарони арзандатар ки ба 10 гуна ҷой дода шуданд. Ин маънои онро надорад ки бояд дигарон аз 10 гуна берун шаванд. барои мисол Кол Палмер барои кадом дастовартҳояш ба 10 гуна бубинед. Кол Палмер нафаре ки ба танҳоӣ тавонист дар ҷоми ҷаҳонии бошгоҳ ва ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо мусобиқае нест ки онро ба сатҳи лигаи чемпионҳо барорем муқоиса кунем. баъд ла лига мусобиқаи баробар ба сатҳи чемпионон лигаи чемпионон аст. ла лига Испания сол ба сол исбот мекунад ки дар қиёс бо тамоми ҷоми ҷаҳонии бошгоҳҳо мусобиқаи меравад ки Челси мавсими гузашта вайрон шуда аллакай бигем бубинед ки чӣ натиҷаҳо доштанд бозиашон тамоман рангу сифат надошт вале вақте ки Кол Палмер ба ҳайати асосӣ Кол Палмер медонед ки давоми чанд моҳи охир тақрибан дар чемпионати Англия гол намезад. Гол намезад, аммо дар аввал гол зад. Натиҷаҳои шумораи голҳои ду ҳафта пеш аз аввалин голашо дар мавсими дар давоми гӯем 6 моҳи охир ба шумораи голҳо намеравад. Гап сари он меравад ки дастаро кашида тавонист. Дар як ҳолати зарури гап дар сари ҳамин аст ки Педри дар Барселона ҳамин гуна муҳра аст, маркази майдон Барселона мавсими гузашта ба Педри ниёзам надошт. Дилхоҳ бозингар метавонист ки дар он бозӣ Барселонаро тамошо кардем. ҳамаи бозиро тамошо кардам. ҳамаи бозиҳо махсусан бозие ки бале дар муқобили Реал Мадрид бозӣ агар шумо ҳамашро тамошо карда бозии пеш аз мавсими тамринои пеш аз мавсими мавсими гузашта ҳайати дастаи Барселона ба пуррагӣ дар дилхоҳ мавқеъ бозингаро ҳама ба сифати бозингари калидӣ бозӣ мекарданд. ҳамаи бозингаро дар мавқеъи худ хуб бозӣ мекарданд. дар хати ҳимоя ҳам бозӣ мекарданд. Пас чаро Кубарси нест масалан дар дар масъалаи муҳаррик мегӯем Ламин Ямал яке аз нафароне ки воқеан бозии Барселонаро мекашид. Баъдан шумо вақте ки ҷоми ҷоҳонии бошгоҳро арзишро ба сифр баробар мекунед худи Барселона ҳатто роҳ намеёбад ба ҳамин мусобиқа. охир онҷо шарту талаботҳо дигар буд барои роҳ ёфтан дар ҳамун гап дар сар ҳамун талабот меравад ки вақте ки дар лигаи чемпионон шумо 10 сол ҷоиза гирифта наметавонад, шумо умуман дар сатҳи минтақавӣ гуфти гапҳо нол ҳастед. Бубинед Челси ду ҷоизаи байниқитавиро гирифт, як ҷоизаи ҷаҳониро, як ҷоизаи байниқитавӣ. хизмати бузурги ҳамин 100% Кол Палмер аст дар ҳамин ҷо. Лекин вақте ки мо хизмати 100% аст вақте ӯ дар мусобиқаи лигаи конференсияҳо ба майдон намебаромад. лигаи конференсияҳо агар гӯям як тараф лигаи конференсияҳо умуман бо ҳайати сеюм онҳо тавонистанд ғолиб шаванд, лекин дар финал кадом мусобиқаи дигарро дар шумо ҷоми дар назар ҷаҳонии доред? бошгоҳҳо тамом Кол мусобиқаи Палмер дуюм ҳамин мусобиқаи ҳама олитарин аст. дар лигаи конференсияҳо дар финал баромад масалан шумо парвиз розӣ ҳастед ки масалан Педри дар мавқеи 11 бошед, Хвича Кварацхелия дар мавқеи 12. барои чӣ розӣ ҳастед? барои он ки Хвича Кварацхелия дар нимаи якуми мавсим дар Наполи буд ва ӯ тақрибан онҷо намудорам набуд. дар Наполи вай ҳама вақт бозигари асосӣ буд. Бозигари асосӣ буд. Вақте ба ПСЖ омад ба ҳайати дастаи ПСЖ чӣ гуна пайваст шуд ва як ҳайати комилро масалан Луис Энрике тавонист ки бо ҳамроҳии Хвича Кварацхелия ба масалан майдонҳои рақобат биёндозад. ҳунарнамои ӯро медид дар тамоми бозиҳо, дар тамоми бозиҳои калидӣ ӯ нақши калидиро дошт. агар Хвичаро аз майдон мегирифтанд ба ҷои ӯ Дезире Дуе ё ин ки Бредли Барколия ба ҳазур бозӣ карда метавонист. Вале Педри агар дар маркази майдон дар Барселона намешуд, агар инҷо гап дар сари таъсироти худи бозигарон дар системаи Барселона гирем аз айнан калидитарин бозигар дар ҳайати Барселона худи Ламин Ямал аст. шумо дар мавриди муҳаррик будани Педри мегӯед, лекин мавсимҳои қаблӣ зур буд ва ман воқеан ба шумо баҳси мунозира карда намедонам, лекин дар ҳамин мавсим бубинед вақте ки суол мебиёяд ки чаро Ёзеф Кимих берун аз сигона мемонаду Педри дар мавқеи 11 мегирад, ин ҷо албатта натиҷаи барномаи Барселона ва Бавария ин мавсим аз ҳамдигар куллан тафовут доштанд. ғайри мантиқӣ. ҳарду инҳо дар чемпионатҳои худ чемпион шуданд. инҳо ҳарду инҳо дар лигаи чемпионҳо мувоффақ шуданд, вале таъсири бозиҳое ки дар ҷом ва суперҷом буд чӣ гуна аст? Бавария чӣ гуна ҳунарнамоӣ кард? дар ҷом аз дастае ки аз мусобиқаи Бундеслигаи дуюм аст мағлуб мешавад, дар ҳоле ки Барселона ҳамаро шикаст дода дар финал рақобатпазирӣ дар Бундеслига мавсими гузашта аз Ла Лига дида беҳтар буд. кадом дастаро шумо мисол оварда метавонед ки дар Ла Лига дар сатҳи Барселона мавсими гузашта бозӣ карда метавонед?
کدام دسته؟ دسته رئال مادرید تماما به خود نبود، در حالت بحرانی قرار داشت. دسته اتلتیکو مادرید از این بدتر. دیگر کدام دسته بود؟ رئال بتیس شما مثال می‌زنید. حریفان ضعیف باشند. بعد این گناه دیگران هم نیست که از پدر پایان‌تر قرار بگیرند. من نگفته ایستادم که برای من غیر منطقی است که وقتی که شما مثال شاعران بزرگ تلویزیون محبت پیدا می‌کنید با بازیگران بارسلونا قطعی سرکردگان خود و بعداً می‌خواهید که در همین 15 گانه اول همه نمایندگان بارسلونا باشند. نماینده اکادمی لامسی هم در همین جای گیرندی خیلی طوری نمیگیرد. باید دولتانه برابری باید امین آوازی شود. چند سال باز تو برامید دوزدید به دیگر کس میدید عدالت وقتی که میرود عدالت تنتنه نمیکند وقتی گپ سر تو بیتلویی میرود بیرون موندن همون نفری که حتی شما گفته ایستادید آوازدهی که گذرانده بود در صحیفه خود یکی از ژورنالیستان مشهور کشور روسیه یکی از تحلیلگران اونجا هم سوال رو شما با دقت خوانید بعداً باز خلاصه خود رو فکر میکنم دیگر کرده میتوانید که اونجا گفته شده بود که کدامش غیر منطقی تر است از 10 گانه بیرون موندنی پدری یا اینکه از 30 گانه بیرون موندنی کیمیخ. نه گپ سر روسا نمیرد. روسا رنگ دیگرها میتونن به قول کارو رو ویران کنند. خب تشکر.